маориф аз соҳаҳои афзалиятнок дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва дар меҳвари он омӯзгор меистад. Салом бинандагони азиз, ин барномаи роҳнамо аст ва мо омадем ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 65-уми ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе бо мақсади муаррифии чеҳраи навбатии барномаи роҳнамо. Моро тамошобин бошед. асосан фаъолияти илмиву эҷодӣ ва бисёрсолаи муаллима Мунира Раҷабова моро ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 65-уми ноҳияи Шоҳмансури пойтахт овард. мавсуф дорандаи мукофоти давлатии корманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, медали хизмати шоиста ва нишони сарисинагӣ аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон буда ба хонандагон аз фани таърих ва ҳуқуқ дониш меомӯзонад. муаллимаи собиқадор кӯшишу талошаш баҳри он аст ки хонандагон донандаи хуби таърихи халқи тоҷик бошанд. омӯзгор бо қаноатмандӣ ва ифтихор шукргузорӣ мекунад ки пешаи омӯзгорӣ насибаш гаштааст ва имрӯз ба насли наврас дониш меомӯзонад. آموزگار شخصی است که تربیت می‌دهد، تعلیم می‌دهد و از همه زیادتر کوشش می‌کند که انسان را به راه راست هدایت نموده علم و معرفت را آموزاند. فخر می‌کنم که آموزگارم، چون که از خردی پدرم و مادرم که آموزگار بودند این کسب را پیشه کردم و از این منت دارم به پدر و مادرم. به نهایت از کسب انتخاب کرده‌ام خرسندم، زیرا که هزارها خوانندگان را به راه راست هدایت کرده علم و ادب آموختم و امروز خوانندگان من استادانی که مرا در حیرت می‌گذارند. раванди дарсҳои баргузорнамудаи муаллима бисёр ҷолиб ва шавқовар сурат мегирад, зеро мавсуф кӯшиш менамояд ки дар раванди таълим аз усулҳои фаъол истифода карда ҳар мавзӯи дарсро бо истифодаи аёният ба хонандагон фаҳмонад. мушоҳида карда шуд ки дар меҳвари дарс на омӯзгор балки хонанда меистад. бо чунин тарз сурат гирифтани дарс ва донишомӯзӣ хонандагонро масъулиятшинос менамояд ва худи мактаббачагон кӯшиш менамоянд то дар баробари омӯзгор ба дарс бо омодагӣ биёянд ва нисбати фанни таълимӣ ва аз худ кардани мавзӯъҳои дарс беаҳамият набошанд. гузашта аз ин таърих аз фанҳои шавқовар аст ва санаҳои зиёди таърихӣ ва давлатдорӣ ҳар хонандаро водор мекунад ба он таваҷҷӯҳ кунад ва тақдири ояндаи ин ё он давлатдорӣ ва ё сулоларо омӯзад, гуфт муаллима ва чунин илова намуд. رسالت آموزگار در آن است که آموزگار پیش از همه خودش را در بین مردم، در بین خوانندگان، در بین والدین نشان دهد و از این بیشتر احساس کند که او میتواند جامعه امروزه را به پیش با خوانندگانش و با مردمش راهروی کند. برای همین این رسالتی که کسب را پیشه کرده است باید در دفتر انشا شود که خوانندگان او از این فخر کنند.
боиси таъкид аст ки маориф аз соҳаҳои афзалиятнок дониста мешавад ва дар меҳвари он омӯзгор ва донишҷӯ меистад. бинобар ин қаҳрамони барнома таълиму тарбияро баробар дониста дар раванди дарс ҳам ба донишомӯзӣ, ҳам ба муносибати хонанда ва ҳам ба ҳамкории падару модар ба муассиса аҳамияти хоса медиҳад, зеро аксар музаффариятҳо дар натиҷаи риояи чунин самтҳо ба даст меояд. бо чунин дақиқбаёнӣ имрӯз муаллима миёни ҳамкорон ва хонандагон ҳамчун омӯзгори таҷрибадор ва сермаҳсул шинохта шудааст. омӯзгорони ҷавон кӯшиш мекунанд аз таҷрибаи омӯзгории муаллима васеъ истифода кунанд. معلمه رجبова بهترین آموزگار هستند در مؤسسه. با هم همکاری داریم و از معلمه بسیار چیزها رو، بسیار متدهای زمانوی رو از خود میکنیم و معلمه در درس های کشاد آموزگاران و همچنین در درس های عادی آموزگاران اشتراک کرده از متدهای خود به آموزگاران کارهای فهماندهی میکنند. ولی نگفته نماند که آموزگار معلمه رجبова منیره خان در این مدت با شاگردان از فن تاریخ درس میگویند. تاریخ و حقوق بسیار معلمه بهترین هستند و همچنین شاگردان زیادی رو تربیت نمودند که در ساحه‌های گوناگون کار و فعالیت میکنند و معلمه بیشتر کوشش میکنند به جوانان یک سهم گذار باشند، سهم خود را به آموزگاران جوان گذارند. از متدهایی که آموزگار به آموزگاران جوان میدهند البته بیشتر و خوبتر است و ما کوشش میکنیم که از معلمه بسیار چیزها را از خود کنیم آموزیم. چون که میگویند معلم چشم دلها باز سازد، جهان بر آدمی انباز سازد، معلم آن که بعد از انجام تعلیم ز شاگردان خود استاد سازد. زیاده از 50 سال هست که کسب آموزگاری را پیشه کردم و فخر میکنم، زیرا در این قدر سالی که من خواننده تیار کردم و تعلیم و تربیت دادم و باوری میکنم که عالم من خشک نشونده است، زیرا شاگردان زیاد عمر مرا ادامه داده باوری دارم که مرا به خاطر می آورند. از همین حساب موفقیت های زیادی به دست آوردم که این با نشاندادهای کارهای من آمیختگی دارد و فخر از آن دارم که حتی با درجه به پیشوا همصف و همقدم شده به بسیار مدال و عنوانها صاحب شدم. дар воқеъ омӯзгор дар ҷомеа бисёр шахси зарурист. ӯ симои асосии муассисаи таълимӣ дониста шуда кӯшиш менамояд дониши худро ба хонанда дода насли наврасро ба роҳи рост роҳнамоӣ кунад. бинобар ин омӯзгорро роҳнамо медонанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар суханрониҳояшон қайд карданд ки маҳз муаллим аст ки доимо меомӯзад ва он чӣ андохтааст ба дигарон таълим медиҳад. миллате ки омӯзгори асил надорад ҳеҷ гоҳ ба ягон мартаба намерасад. ифтихор ва сари баланди мост ки тоҷикон аз қадим соҳиби китобу қалам, илму маърифат ва олиму омӯзгор буданд, ҳастанд ва дар оянда низ хоҳанд монд. дуруст аст ки имрӯз омӯзгорони асил ба монанди қаҳрамони барномаи мо дар ҷомеа зиёданду бешумор. بلند است از فلک شان معلم، بود جان بخش ما جان معلم، نباشد نعمت در هر دو عالم، حلال است پاره نان معلم. با معلمه عزیز در این کسب آموزگاری که هم زحمت طلب است و هم پرشرف است، در آینده بردباری ها و کامیابی های بی‌نظیر می خواهم.
ҳамакнун муаллима дар роҳи мактабу маориф, донишомӯзии мактабачагон ва фаъолияти пурсамар дар муассисаро хуб медонаду омӯхтаанд ва дар ин роҳ устод гаштаанд фаъолияти назарраси омӯзгорро ба дониши хонанда, иштироки ӯ дар олимпиадаи фанӣ ва сабқатҳои зеҳнӣ медонанд. ҳамасола бо хушнудӣ насли наврасро ба олимпиадаҳои фанӣ ва донишсанҷиҳои таърихиву ҳуқуқӣ омода мекунанд. ҳамин аст ки имрӯз шогирдони муаллима аллакай мутахассисони хуб дар соҳаҳои гуногуни ҷомеа гаштанду фаъолияти онҳо омӯзгорро равшандилу хушнуд намудааст. хонандаи имрӯза аз хонандаи 10 сол пеш фарқ мекунад. бояд омӯзгор тарзе рафтор кунад ки дили хонандаро ёбаду ба дарс диққати ӯро ҷалб кунад, то ин ки хонандаи имрӯза роҳи равиши худашро дар давлати худаш нишон дода, берун аз давлат Тоҷикистонро муаррифӣ карда тонад ва гӯяд ки ман дониш дораму устоде ба ман дониш дод. ман хеле хушҳол мебошам ки муаллима Раҷабова Мунира ба мо дарсҳои аз фани таърих ва ҳуқуқро дарс медиҳанд ва инчунин роҳбари синфи мо мебошанд. дарсҳои муаллима хеле шавқовар ва фаҳмо мегузаранд. муаллима дар вақти дарс бо кластерҳо ва ашёҳои аёнӣ истифода мебаранд ки ин фаҳмиши дарсро хеле хуб мекунад ва дарсҳо хеле шавқовар мегузарад. инчунин ман гирандаи стипендияи президентии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам ки ин бевосита аз муаллима Раҷабова вобастагӣ дорад. муаллима роҳнамои мо мебошанд. ҳар сол хонандагони ман дар озмунҳои на танҳо Тоҷикистон, балки берун аз Тоҷикистон низ аллакай иштирок доранд. хушбахтона имсол 3 хонандаи ман, 2 аз фанни ҳуқуқ ва 1 аз фанни таърихи халқи тоҷик то ҷумҳурия буромаданд. боварӣ дорам ки ҷойҳои беҳтаринро соҳиб шуда обрӯи маро мебардоранд ва ман пир шудани худамро ҳис карда наметавонам. аҳли омӯзгорон бо муаллимаи собиқадор нозукона ва эҳтиромона муносибат мекунанд, чунки дунёи рангини муаллима пур аз донишу таҷриба ва омӯзиш аст. ҳамакнун омӯзгорон масъулияти худ медонанд, то аз ин баҳри дониш омӯзанду ба худ баҳрае гиранд, ҳам барои фаъолияти омӯзгорӣ ва ҳам барои истифода дар зиндагӣ. миллате ки омӯзгори асил надорад, ба ягон мартаба намерасад. хушбахтона миллати конбунёду тамаддунофари тоҷик дар масири пур аз шебу фарози таърих ва пурталотуми қарнҳои гузашта бисёр аз шахсиятҳоро офариданд ва ба камол расонда ба майдони илму адаб ворид намуданд, ки онҳо бо донишу хират ва ақлу заковати азалӣ тавонистанд ки бисёр шахсиятҳоро таълиму тарбия диҳанд. хушбахтона дар муассисаи таҳсилоти миллии умумӣ рақами 65 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе аз ҷумлаи чунин шахсиятҳое аст, ки ба касби худ содиқ ва бовафо буда, ба он меҳру вафо ва самимият дорад. ин гуна омӯзгор муаллимаи азизу гиромӣ муаллима Раҷабова Мунира мебошанд, ки таҷрибаи зиёди фаъолият дар самти омӯзгориро доранд ва аз фани таърих ва ҳуқуқ ба шогирдон дарс мегузаранд. мо тӯли 3 сол аст ки бо муаллима кору фаъолият дорем ва дар ин муддат аз муаллимаи гиромӣ бисёр чизҳоро аз худ намудем, аз таҷрибаи эшон дарси ибрат андохтем. дарсҳои муаллима бисёр ҷолибу диққатҷалбкунанда мегузарад ва ҳар як омӯзгоре ки ба муассиса ба кор шурӯъ мекунад, аз таҷрибаи эшон дарси ибрат меандозад. мо низ дар пайравӣ ба муаллима кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки дар оянда дар ин касб содиқона фаъолият намуда
шогирдонро таълиму тарбия дода дар озмунҳои шаҳрии ҷумҳуриявӣ тайёр намоем. роҳе ки самте ки онҳо интихоб карданд, ба фикри ман дилашон он қадар ба касби интихоб кардаашон шавқманд не. барои ин лозим аст ки ҳар як омӯзгори таҷрибадор онҳоро дар пеши назар гирифта ба дарс ҳамроҳӣ кунад, роҳу усулҳои навро агар нишон диҳад, ман боварӣ дорам онҳо ҳам омӯзгори беҳтарин шуда ҳиссаи худашонро ба ватани азизашон мегузоранд. дар воқеъ омӯзгорӣ касби пурифтихору масъулиятшинос дониста шуда, хонанда ва дониши ӯ мева ва самараи боғи пурбори инсоният аст. замони омӯзгор дарки масъулияту рисолат менамояд ки фаъолияти бисёрсолааш бенуқсону пурмуҳтаво ва пурзиму зафарият бошад. ҳамакнун ин муаллима пешқадаму сермаҳсул ва қавиирода дар мадди назар аз аввалинҳост, бо заҳмати ҳалол, дониши амиқ ва таҷрибаи пешанамудааш дар соҳа. касби муаллимӣ, хӯрдани нони омӯзгор бениҳоят мушкил аст, аммо ҳалолу покиза аст, зеро ин нон ба ҳазорҳо одамон қуввату дармон мебахшад, чунки тарбиятгарем. дастовардҳо, музаффариятҳо ва қадрдониҳои зиёд бозгӯи амалкарди амиқи муаллима дар соҳаи омӯзгорист. фаъолияти беш аз 50 солаи Мавсуф гувоҳи он аст ки Мунира Раҷабова амиқан омӯзгор аст, омӯзгори фидокор бар касбу ҳунару дониш, роҳнамои ҳақиқӣ баҳри рушди маориф ва илм ва ҷилои таълиму тарбияи насли имрӯз. омӯзгорӣ пешаи бисёр мураккаб аст, аммо шавқовар ва омӯзгорон кӯшиш мекунанд ки дар ин баҳри дониш пайваста хонандагонро дониши мукаммал дода ба роҳи рост ҳидоят кунанд. ин буд барномаи навбатии роҳнамо. хайр, тансияту хонобод бошед.